салом арз мекунам айзам, Шалои Гулхоҷа ҳастам дар рӯбарӯи шумо ва умедворам ҳафтаи нави кору таҳсилро бо хабарҳои хуш шурӯъ карда бошед. Агар чунин ҳам нест, аввалин хабари хубро ман барои шумо мерасонам. Дар Тоҷикистон ба таври бесобиқа нархи орд поин рафт. Ба тавре мегӯянд, агар нон бошад, тӯй ва оши худоӣ ҳам мешавад. Зимнан дар робита ба оши худоӣ Шӯрои уламои Тоҷикистон аз шаҳрвандон даъват кардааст, ки ба ҷои додани оши худоӣ дафтару қалам ва ёки ба нафарони камбизоат кӯмак кунанд. Ин яке аз мавзӯъҳоест, ки мо дар барномаи худамон имрӯз таваҷҷӯҳ хоҳем кард. Моро мунтазир бошед. Ва бародари Гулмурод Ҳалимов, полковники фирории тоҷик, аз вазифаи худ истеъфо дод. Чаро нафаре, ки беш аз 20 сол дар як ниҳоди маҳбаси Тоҷикистон кор кардааст, ҳозир шуд аз вазифаи худ канор биравад. Мо кӯшиш мекунем дар барнома ин мавзӯъро барои шумо шарҳ бидиҳем. ва из ё нақши террористони тоҷик дар ҳамлаҳои террористӣ дар кишварҳои мухталиф. Тавре мушоҳида мешавад, бештари дашафканони тоҷик идеяҳои худро тариқи замимаи зило, ки интернетӣ аст, ташвиқ мекунанд. Чаро то кунун ин замимаи интернетӣ баста нашудааст? Мо ба ин мавзӯъ низ дар барномаи имрӯзи худ дахл хоҳем кард. ҳалқа мисле ки тангтар мешавад баъд аз мобилу вайберу вотсапу дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Зоҳиран ҳамакнун пулти телевизор ҳам таҳти назорати ҳукумати Тоҷикистон қарор мегирад. Ин гуфтаҳо чӣ маънӣ дорад? Ҳамагӣ баъд аз 3 соати дигар дар барномаи хабарии телевизиони Озодӣ барои шумо хоҳем гуфт. Моро баъд аз камтар аз 3 соат дар Озодӣ видео ютуб мунтазир бошед.